ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигрант мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз оиди як мавзӯъ суҳбат мекунем ки хело ғамгин ҳастем. хело як кори нохуб шуда гузашт. хеле ки ҳамаи шумо медонед, бачаҳои мо дар аэропортҳои Москав дар мондагӣ буданд, ҳам дар Шереметьево, дар Внуково, дар Домодедово ва ҳамчунин дар Жуковский. аз рӯзи 19 баъзеашонро ба Тоҷикистон равон карданд ва бисёре аз онҳо қариб 230 нафар дар аэропорт Домодедово ҷамъ карда шуданд аз 19 то 30. ҳамин то имрӯз 31 аст ва ҳамин шаб мо ин саҳар бояд онҳоро хабаргирӣ мерафтем. барои 200 нафар ош кардагӣ будем, ҳама тайёриҳо дидагӣ будем. барои онҳо мо бояд антисептик мебурдем, салфеткаҳои ва мебурдем, влажни, хулоса гап тайёриро нағз дидагӣ будем ва бояд онҳоро хабаргирӣ мерафтем. саҳар ба ман видео кардан бачаҳо, мебинам ки соати 2 шаб аз аэропорт Домодедово амбулансҳоро файрод кардаву ҳамаашонро аз он ҷо сур кардагианд ва онҳо видео кардан ба ман партофтанд ки акай ҳабиб моро сур кардан, мо дар берун ҳастем, аҳволро мебинед, барфро бинед чӣ хел аст. ана барфи хунук. бачаҳо аз соат 2 шаб то саҳар истоданд ва онҳоро шукри худо ки бачаҳо омада соҳибӣ карданд. як 20 нафарашро пул доданд ба областҳо, ба тариқи таксиу ҳамин хелроҳо ба хонаҳои шиносҳояшон рафтанд ва як 60 нафари дигари онҳоро як-ду нафарҳо гирифта ба дигар областҳои дур бурданд. акун тамом дигар рейс намешавад, ба фикрам ҳама умедашро канд ва онҳоро ҷавоб доданд. нафароне ки онҳоро ба хонаҳояшон бурданд, намедонам чанд рӯз дар он ҷо онҳоро мехӯронанд, ба ҳамаишон ман ташаккур мегӯям. бачаҳо дар он ҷо дар Жуковский буданд, худашон гуфтанд ки барои мо вақте самолёт равон кардан, мутаассифона на ҳамаи моро бурданд, балки самолёт нимаш бачаҳоеро бурд ки ба онҳо билетро фурӯхтанд. яъне ки ҳамон рӯз самолёт омаду ба бачаҳо билет фурӯхтанд. бачаҳое ки дар ҳамон аэропорт ҳамроҳи мо чанд рӯз муддат интизор шудагӣ набуданд, яъне ки иҷозат кардагӣ набуданд. ҳамон рӯз аз куҷое пайдо шуданду ҳамон рӯз билет гирифтанду парда рафтанд. ва мо боз мондем аз 19 то 29 10 рӯз дар аэропорт. онҳоро дар рӯи замин хоб кардан намемонанд, онҳо фақат нишастагӣ хоб мераванд ва пойҳои ҳамаашон варам кардагӣ буд. ва ҳамин тӯли 2-3 рӯзи охир вақте қатиман гап мезаданд, биниҳо маҳкам, овозҳо маҳкам, 100% гирифт шудагӣ буданд. мо барои онҳо таблеткаву ин чизҳо харидагӣ будем, бояд мебурдем, вале мутаассифона ҳамаашонро ба ҳар су парешон карданд ва мо ҳамаи ҳамин тӯҳфаҳоямонро ба як стройкаи бачаҳо равон кардем. дар ҷо 300 тоҷико кор мекарданд, ба ҳамон ҷо равон кардем. нигоҳ кун чӣ хел хован дар тайскам намемонанд дар болои пол дар недрони ҷода хован ки мисол давоси камика безеб хо мераванд дар тай чил хован на ҳоли бародаро як ҳафта зоишен недрони ҷада одам ховад дрони камика да барои намемонанд дар болои пол ховра ҳара орехтаги ховад хоб дӯстони азиз, манам хеле ҳодиса буд. наворҳоро дар ин ҷо мемонам, наворҳое ки бачаҳо ба ман равон кардагӣ ҳастанд, наворҳоро мемонам бубинед, тамошо кунед ва худатон хулоса бароред. бачаҳо сахт азоб кашиданд. телеканал мир рӯяшро сиёҳ кард ки гӯё администратсияи аэропорт Домодедово бачаҳоро тӯли ҳамин қадар рӯз мехӯронда бошад. рӯяш сиёҳ аст. Нет, поэтому люди живут в аэропорту. Некоторые не в состоянии даже прокормить себя, поэтому администрация аэропорта раздает бесплатную еду и предоставляет место для ночлега. ҳар чӣ қадар зудтар мехост бачаҳоро аз он ҷо дафт кунад, вале бинобар сабабе ки бачаҳо билет доштанд, онҳоро аз он ҷо дафт карда намешуд. вале намедонам ба кадом хотир бошад ки тонистанд. ҳамин шаб соати 2 шаб онҳоро аз он ҷо аз дар берун кардан, дар ҳамин хунукии сармо онҳо то субҳ дар он ҷо истоданд. бачаҳои касал, пойҳояшон варам, қуртакҳо маҳкам, биниҳо маҳкам. 170 нафар, 50 нафарашон ба ҳар ҷо рафтагӣ буданд, вале 170 нафари дигар ҳамон шаб дар ҳамон ҷо буд ва ҳамашро аз дар берун карданд. безеб. ассалому алайкум. мо видеообращение кардем барои канали голос мигрант
мо мехоҳем ки мисол ҳамин видеои моро шумо паҳн кунед то халқи тоҷик ҳоли тоҷиконе ки дар аэропорти Домодедов ҳастанд ҳозир бохабар шаванд. хоб илтимос мекунем ки ҳамин видеои моро паҳн кун то тамоми халқ тоҷик мо бохабар шаванд. ина мардум рӯзи 19 мо хунмон омадагим, ҳар як кадмон билет доранд дар дастомон. масалан ки билет дорем дар дастомон, рӯзи 19 мекина билет дорем то рӯзи 23 гуфтан мебарем. ай Жуковский як ҳафта истодем, рес омад набурд моро. билетдорора набурд, махинатсия карданд, билета фурӯхтанд. дар дигар одамое ки бебилет буданд, билета қимат фурӯхтанд, бурданд. халқое ки бачаҳое ки билет доштанд набурданшу. ҳар як кадмош дар дастош билет дора. авҷа оварданмон. ина ҳоли мо дар болои нами полда хораян намемонад. нами сиделникда билет харидаган бурдан ва ёра одамои билет доштагиёра набурдан. ана омадем дар ҳами аэропорт, ина болои сиделникода бачаҳо ина ҳар як кадмош билет дора бинем. набурданмон билета махинатсия карданд. хоб бачаҳо инами болои сиделникода шав рӯз инами хе шиштагиан болои полда хораӣ намемонанд. ҳар як кадмош поошон варам кардагиай, маиб шидагиан поошон, ҷои хораӣ намемонанд. ина иол як ташаиҷа бисёр ҳамаш ҳамихела, инами ҳамаш намихел ҳар ҷода, инами ҳамаш қариб зиёда 200 нафар одам зоитай 185 билет дора, қариб 58 дигаш бебилетай омадиянд, на ҷои хов доранд, омадиянд на дигар баргашта намедонанд ки куҷо бирем, ҷои хов надоранд, ҷои корам надоранд. бачаҳо ҳам бизнесмени тоҷикода ҳазор раҳмат. мардуми халқи тоҷик бачаҳои ҳами коргар ки оврӯ доранд меоранд, ёрдам мекунанд бачаҳора. ҳамиҷа худоро шукр 10-15 рӯзида ҳамиҷа меоянд хайр мекунанд. дар ғайри бачаҳои тоҷик дигар ягон кас моро ёрдам намекунад. ина ҳоли мо мардум, ина билетҳошон ҳар як кадмош билет дора. ҳол бисёр набаровардеса билетҳоша билет доштагиёра набурданд, билетҳора махинатсия карданд, билета қимат фурӯхта бурдан ва ёра. ина халқ овардан ай Жуковский дар Домодедов партофтаги. ина мардум инҷа дроз кашидагиан одамоеш ки син солшон калонсолай маибанд, инами аю парада нахоҳанд, мазошон нестай, ҳама ба касал задесанд мардам. ина мардум бо хай ами ягон чи гуфтанӣ боша гап занед, голос мегиранд, хоҳиш мекунем илтимос ҳами видеои моро паҳн кун то бохабар бошам. ина ҳоли мардуми тоҷик дар аэропорти Домодедов бо саҳар омадан нигah ки сиртон мекунем, бивроем бирин. ҳамиҷа як бародар ҳаст, шав рӯз қатимона ҳамвай илтимос кардеса ҳамиёра мисол част холӣ кунед мегӯям. куҷо мере намедонед? ساعت 3 شب در مترو Домодедов همون همون دارم کجا میرم خلقش که نمیدونم مردم Вещи не забываем. Извините, у нас есть билет, некоторые нету места, куда они уйдут? Коллеги, давайте потихоньку, дайте сейчас криминологическая служба едет. Вы не должны их задерживать. شوای مترو Домодедов ҳамаро провардесан переда на ҳама соат 3 шавай хунукай ҳаво ҳамаро друн метро провардесан сир кардан ҳамаро друн метро провардан ҳамаро не халқ ҷумро дай хунуки ҳеҷ ка намедонам. хуб дӯстони азиз, ҳазор ташаккур ки бо мо будед то охири навор. ҳатман фикрҳои худро зери комментария бинависед ва худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. чӣ хеле ки мебинед режими
самоизоляция аст, ҳама дар хонаҳояш ҳастанд. Шуморо ҳам аз ин фурсат истифода бурда муроҷиат мекунам ки аз хонаҳо беҳуда берун набаред, чунки ҷаримаҳои калонро осоиста вай карда истодаанд, ҷарима мешавед. хайри худованд нигаҳбонатон, эҳтиёт кунед то наворҳои оянда.